кумитаи олатҳои фавқулоддаи тоҷикистон бар асоси арзёбиҳои аввалия хабар дод ки танҳо дар исфара чордаҳ хона пурра тахриб шуда ду хонаи дигар ва як иншооти ёрирасон қисман зарар диданд ҳамчунин як хонаи истиқоматӣ ва як мактаб дар деҳаи офчиқалачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров қисман зарар диданд ҳоло як комиссияи вижа ба баррасии пурраи ҳаҷми зарарӣ расонидашуда ба хонаҳои мардум дар се ҷамоати сурх ворух чорку исфара ва дар ҷамоати офчиқалачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров машғул буданд раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода рӯзи сеюми май дар як ҷаласа хабар дод ки президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон амр додааст ки то хонаҳои сӯзонидашудаи мардумро дар байни як моҳ пурра аз нав бисозанд ва ба соҳибонашон бисупоранд кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар исфара ваноҳияи бобоҷон ғафуров ҷаббор расулов ва спидомен ки бо қирғизистон марзи мустақим доранд комиссияои эвакуатсионӣ ташкил шуда ҳудуди понздаҳ ҳазор сокинони деҳаҳои наздимарзиро ки дар минтақаҳои низом монда буданд ва ба ҳаёташон хатар таҳдид мекард ба маконҳои амн кӯчонидаанд ва ҳоло ин сокинон ба хонаҳои худ баргаштанд вазорати ҳолатҳои фавқулодаи қирғизистон рӯзи дуюми май гуфт дар ҷараёни муноқишаҳои ахир дар марзи ноҳияҳои лайлаки ботканди вилояти ботканд бо ноҳияҳои исфара ва бобоҷон ғафурови вилояти суғди тоҷикистон ҳафтоду ҳашт хона ду мактаб як боғчаи кӯдакона як идораи пулис се постгоҳи марзбонӣ даҳ нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва ҳашт мағозаву як бунгоҳи тиббиро оташ заданд муноқишаҳои рӯзҳои бисташт ва сеи апрел дар марзи тоҷикистону қирғизистон бо беш аз панҷоҳ кушта ва ҳудуди 250 захмиаш пурқурбонитарин муноқиша дар таърихи тамоми муноқишаҳои марзии чанд даҳсолаҳои ахир дар осиёи марказӣ дониста мешавад